ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори муштараки Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе таҳти унвони нақши парламент дар таҳкими истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. 24 август дар шаҳри Душанбе бо ибтикори муштараки Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақши парламент дар таҳкими истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори конференсия раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Зокирзода Маҳмадтоҳир Зоҳир, аъзои Маҷлиси миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони як қатор мақомоту сохторҳои давлатӣ, кормандони масъули дастгоҳҳои Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқадорони меҳнат ва намояндагони воситаҳои ахбори омма иштирок карданд. раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба кори конференсия ҳусни оғоз бахшида зимни сухани ифтитоҳӣ таъкид карданд ки дар таърихи ҳар халқу давлат санаҳое мавҷуданд ки онҳоро бешакку шубҳа санаҳои сарнавиштсоз номидан мумкин аст. 30 сол қабл 9 сентябри соли 1991 шӯрои олии ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон даъвати 12-ум дар иҷлосияи ғайринавбатии худ дар асоси эъломияи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 августи соли 1990 ва ҳуқуқи халқҳои аъзои иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ба худмуайянкунӣ бо дарки масъулияти сарнавишти халқҳои сокини Тоҷикистон, ҷумҳурии Тоҷикистонро соҳибистиқлол эълон намуда, изҳорот дар бораи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул кард. бо қарори мазкур 9 сентябр ҳамчун рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид. муҳтарам Рустами Эмомалӣ хотирнишон сохтанд ки дар он давра мамлакати соҳибистиқлоли ҷавони моро имтиҳонҳои басо сахту сангин дар пеш буд ва мардуми Тоҷикистон бо сарбаландӣ аз ин имтиҳонҳо гузашта бо ҷоннисёриҳои фарзандони шуҷои худ онро ҳифз намуд. ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ки баъди ба даст овардани истиқлолият сар зад, оромии ҷомеа ва амнияти давлату халқро халалдор сохта, фаъолияти сохторҳои давлатиро фалаҷ ва ба иқтисодиёти мамлакат зарари бениҳоят вазнин расонид. новобаста аз ин мушкилиҳо мардуми мамлакат таҳти роҳбарии хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи мушкилиҳоро бартараф намуда ба ваҳдати комили миллӣ ноил гардид. халқи азизи мо имсол яке аз ҷашнҳои муқаддаси хиш 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил менамояд. тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо дар суханрониҳои худ таъкид намуданд. дар таърихи навини Тоҷикистон ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дастоварди бузургтарини мардуми тоҷик ба шумор меравад. бо гузаштани садсолаҳо мардуми тоҷик истиқлолияти давлатӣ ба даст оварда соҳиби давлати миллии худ гаштанд. ҷанги таъмилии шаҳрвандӣ ки баъди ба даст овардани истиқлолият сар зад, оромии ҷомеа ва амнияти давлату халқро халалдор сохта, фаъолияти сохторҳои давлатиро фалаҷ ва ба иқтисодиёти кишвар зарари бениҳоят вазвин расонид. новобаста аз мушкилиҳо мардуми кишвар зери сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид гашта ин марҳилаи мураккабро паси сар намуда ба ваҳдати миллӣ ноил гардид. халқи қадршиноси тоҷик барои ин заҳматҳо
ба сарвари давлат барои хизматҳои шоёну бо ҷонаш баробар унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро сазовор донистанд. имрӯзҳо ки тоҷикистони соҳиби истиқлол дар роҳи созандагиву рушд қарор дорад, мардуми шарифи кишвар дар атрофи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид гашта баҳри расидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар бо қадамҳои устувор ба пеш мераванд. бо қаноатмандӣ изҳор гардид ки барои ба даст овардан ва таҳкими истиқлолияти давлатӣ нақши Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми олии намояндагӣ ва қонунгузор басо муҳим аст, зеро нахустин қадамҳо сӯи истиқлолият маҳз дар парламенти мамлакат гузошта шуда буданд. дар давоми 30 соли сипаришуда тамоми дастоварду комёбиҳои мардуми кишвар маҳз туфайли самара ва баракати истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд омаданд. дар ин давра кулли соҳаҳои ҳаётан муҳими мамлакат рушд карда сатҳи зиндагонӣ ва некуаҳолии мардум баланд гардид. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати озоду демократӣ соҳибтамаддуну дунявӣ ҷойгоҳи хосаи худро пайдо намуд. аз ин лиҳоз моро зарур аст ки ин ганҷинаи бебаҳо истиқлоли ватани маҳбубамонро ҳамчун гавҳараки чашм ҳифз намоем, аҳамияти онро ба насли ояндасози миллат наврасону ҷавонон фаҳмонем ва онҳоро ба ватандӯстиву ватанпарастӣ, худшиносиву худогоҳӣ, ҳифзи ватан ва марзу буми кишвар сафарбар созем. раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Зокирзода Маҳмадтоҳир Зоир оид ба нақши парламенти мамлакат дар таҳкими истиқлолияти давлатӣ маъруза карда, доир ба хизматҳои арзандаи мақомоти намояндагӣ ва қонунгузори мамлакат дар ҳифзу нигаҳдошти истиқлолияти давлатӣ бахусус таҳкими заминаҳои ҳуқуқии он андешаҳои худро иброз намуд. дастовардҳои шохаи ҳокимияти олии қонунгузор дар симои Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олӣ хеле назаррас мебошад. ин нуктаро сарвари давлатамон соли 2016 дар суханронияшон бахшида ба ҷашни 25-солагии истиқлолияти давлатӣ махсус таъкид намуданд. Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии мамлакат дар даврони фаъолияти худ садҳо қонуну санадҳо таҳия ва қабул карданд ки онҳо дар рушди ҷомеаи навини мо нақши арзанда бозиданд ва минбаъд низ ҳамчун воситаи таҳкими давлати ҳуқуқбунёд хизмат хоҳанд кард. воқеан ҳам дар заминаи 6 интихоботи даврии парлумонӣ мақомоти олии қонунгузори кишвар дар солҳои 1995, 2000, 2005, 2010, 2015 ва 2020 дар ҳаятҳои нав таъсис дода шуда, дар ин раванд роҳи қонунии бунёди давлати мустақил ва демократии Тоҷикистон ривоҷу равнақи тоза касб намуд. дар ҷараёни кори конференсияи ҷумҳуриявии ходими давлатӣ вакили шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 12-ум Қозидавлат Қоимдодов, раиси кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти Маҷлиси Миллӣ бо Маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байнипарламентӣ, президенти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи ваколатдори президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Зариф Ализода, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуҳалим Ғаффоров баромад ва мулоҳизаронӣ намуданд. таърих пас аз 1000 сол боз ба миллати тоҷик як имкони навро эҳё намуд. иҷлосаи 16-умро мо тақдирсоз гӯем. پس معمارساز دولت نو تاجیکستان این امامعلی رحمان است. در دوره راهبری پیشوای ملت شهر و دهات تاجیکستان واقعا سیمای خود را دیگر کردند. در این مدت صدها انشاءات و کارخانه و بناهای فرهنگی معماری و هزاران هزار بناهای استقامتی ساخته و استفاده داده شدند. بنیاد بناهای کاخ نوروز، قصر ملت، کتابخانه ملی، نوروزگاه
душанбе плаза, боғи ирам, осорхонаи миллӣ, қасри сомон, муҷассамаи исмоили сомонӣ ва ғайра дар олами худ назиру собиқа надоранд. аввалин коре ки роҳбарияти нав ба он даст зад эҳёи мақомоти қонунии ҳокимият, риоя ва назму низоми қонун, амнияти шаҳрвандон, фароҳам овардани шароити мусоиди зисти зиндагӣ ва кори пурсамари онҳо мебошад. бояд гуфт ки аз ҷониби иштирокдорони конференсияи ҷумҳуриявӣ вобаста ба омӯзиш, тарғибу ташвиқ ба гиромидошти истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва хизматҳои бузургу бесобиқаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таклифу пешниҳодҳои ҷолиб баён карда шуданд. чанд сол пеш мо кӯшиш кардем ки барои саҳми Эмомалӣ Раҳмон дар сулҳу соботи Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ ва таъмини ҳаёти оҳиста ба ҷоизаи Нобелӣ пешниҳод намудем ва то охир мо кӯшиш ба харҷ надодем. имрӯз бошад барои ин иқдом заминаи воқеӣ фароҳам расидааст, чунки 30 сол гузашт. таърихи 30 сола аз ҷанг то шукуфои бомарон, аз эътирофи пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси лидери Осиёи марказӣ, яъне гирифтани мукофот ва боз ҳам дар авзои кунунии минтақа ниёз ба ташнагии сулҳ қадридонии пешвои миллатро ба мадди аввал имрӯз мебарорад. ба ин қадридонӣ медонам ки пешвои миллат ниёз надоранд, вале барои таърихи навини Тоҷикистон садоқат ба 30-солагии истиқлолият ва поси хотири рӯи бузургон ин барои мо хеле ҳам зарур аст. ман ҳамчун намояндаи вакилони шӯрои олӣ даъват 12 эҳтиромона хоҳиш менамоям ки дар мавриди пешниҳоди нав ба ҷоизаи Нобелӣ ҷидду ҷаҳд намоем, зеро салоҳият ва имконияти парлумони мо мебошад. این دیگرگونی هایی که امروز در جمهوری تاجیکستان به وجود آمده است، این خدمتی بزرگی فرزند فردانه ملت تاجیک، اساسگزار صلح وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و خلق بزرگ تاجیکستان به شمار می‌رود. به مناسبت جشن 30 سالگی جمهوری تاجیکستان که در آن خدمت اساسگزار صلح وحدت، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به نهایت بزرگ است، به دومین قهرمان جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شد. бо ҳамин кори конференсияи ҷумҳуриявӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. имрӯз раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳайати Бонки умумии ҷаҳониро таҳти сарварии директори минтақавии бонк дар кишварҳои Осиёи марказӣ хонум Татьяна Праскурякова ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе бо ин созмони бонуфузи молиявии ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор гирифт. маҳаки асосии вохӯриро масъалаҳои марбут ба ҳамкориҳои дуҷониба дар самти обтаъминкунӣ ва корезӣ, инчунин рушди низоми рақамӣ дар шаҳри Душанбе ташкил дод. дар вохӯрӣ ҷаноби Озан Севимлӣ ба ҳайси намояндаи нави доимии Бонки умумии ҷаҳонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ гардид. ҷонибҳо раванди татбиқи лоиҳаи нави обтаъминкунӣ ва корезии шаҳри Душанберо мусбат арзёбӣ карданд. дар сурати саривақт амалӣ намудани лоиҳа беш аз 120 000 нафар аҳолии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аз хизматрасонии беҳтаркардашудаи таъминоти об ва корезӣ баҳра бурда талафоти оби нӯшокӣ кам мегардад ва шумораи садамаҳо дар шабакаи обрасонӣ ва корезӣ коҳиш меёбад.
иштирокчиёни нишаст ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани сифати таъминоти оби нӯшокӣ ва рафъи партовҳои атрофи лоиҳаҳои нави ҳамкорӣ дар соҳаи обтаъминкунӣ ва корезим табодули назар намуданд. дар ин робита масъалаи бунёди иншооти нави корезию обтозакунӣ бо иқтидори 500 000 метри мукааб дар як шабонарӯз ва сохтмони иншооти обтозакунии варзоб бо иқтидори 275 000 метри мукааб дар як шабонарӯз муҳокима гардид. ҷонибҳо ҳамчунин мавзӯъҳои марбут ба ҳамкориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Бонки умумии ҷаҳониро дар самти татбиқи босамари лоиҳаҳои ба нақша гирифтаи корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд баррасӣ намуданд. иштирокчиёни вохӯрӣ қарор доданд ки минбаъд низ ҳамкориҳои барои ҳарду ҷониб муфидро дар соҳаҳои барои тарафайни мусоид идома дода лоиҳаҳои нави муштаракро роҳандозӣ намоянд. дар мулоқот дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷуҳи тарафайн баррасӣ гардид. дар остонаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб боз 7 манзили нави истиқоматӣ ба истифода дода шуд. Ба иттилои ҳамкорони мо, ин хонаҳои истиқоматӣ тибқи дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ташкилоту идораҳои давлатӣ сохта шуда дар вазъияти тантанавӣ ба соҳибонашон супорида шуданд. ضمن سفر کاری خویش به شهر کولوب در ماه ایون سال جاری، پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به مسئولان سپارش داد که منزل‌های زیستی ساکنان را که بر اثر آفت طبیعی ضرر دیده بودند پورا برقرار و با اشیاءهای روزگار تامین نمایند. وابسته به این وزارت و اداره‌ها، تشکیلات و مؤسسه و صاحبکاران منزل‌های زیستی به آنها وابسته شده را در مهلت معین شده ساخته به استفاده سپاریده ایستادند. ریاست مالیه ولایت ختلان در برابر دیگر وزارت‌ها و تشکیلات و مؤسسه‌ها منزل استقامتی ساکنی محله دمینزاده طاهر ایشانов را در مهلت معین شده و با صفت بلند ساخته به استفاده سپارید. ساکنانی از آفت طبیعی ضرر دیده به رهبریت عالی کشور و کارمندان ریاست مالیه ولایت ختلان اظهار منتداری نمودند، زیرا در برابر ساختمان خانه تمام تجهیزات و لوازمات و اشیاءهای روزگار دسترس آنها گردانیده شده است. منتداری خانه اول به جناب عالی به محترم امامعلی رحمان میرسونم، از زمین تا آسمان منتداری بیان میکنیم. به پدر غمخوار ملت ما را از سر سوزان رشته سر کرده تا تمام اشیای میز خاندان تامین کردن. خیلی خونه های به صفت بلند ساخته برقرار کردن، سپاریدن. در همه خونه های به صفت بلند زیبا و زمانه‌ای جشن 30 سالگی استقلالیت جشن میگیریم. رئیس ولایت ختلان و دیگر مهمانان برای کارهای ساختمانی و سری وقت اجرا نمودن سپارش سرور دولت با کارمندان ریاست مالیه ولایت اظهار منتداری کرد. با سرداری ریاست مالیه ولایت ختلان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب سپاسنامه سپاریده شد. در همین روز از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه میرسعید علی حمدانی خانه استقامتی تیمور و راحتبی، رئیس بانک ملی جمهوری تاجیکستان خالقزاده حاکم حکمت خانه استقامتی تیلایف عبدالغفار با صفت بلند و تمام تجهیزات روزگار مورد استفاده قرار داده شدند. رهبریت ولایت و رئیس شهر کولوب کلید خانه‌های استقامتی را به صاحبانشان سپاریده به دستاندرکاران افتخارنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب را تقدیم نمودند. خانه استقامتی شهروند ظفرخان قرخانов در محله دمینزاده که از جانب صاحبکار حاکم جان جابیروف ساخته شده است در حالت تنتنوی مورد استفاده قرار داده شد. با صاحبکار رئیس ولایت ختلان افتخارنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب را تقدیم کرد. ساکنان برای این غمخوری‌ها با دولت و حکومت و شخصان سخاوت‌پیشه اظهار منتداری نمودند. بنابر اطلاع مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب کارهای ساختمانی در دیگر منزل‌های استقامتی ادامه دارند و تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان همه 43 خانه مورد استفاده قرار داده می‌شوند. омодагиҳо барои таҷлили сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи гӯшаву канори мамлакат идома дорад. Аз ҷумла танҳо дар ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор ба муносибати ин ҷашн бунёди қариб 140 иншооти нав ба нақша гирифта шудааст. тавре ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд, дар остонаи фарорасии ин ҷашн қисми зиёди иншооти ба нақша гирифта шуда аллакай бунёд гардида мавриди истифодаи умум қарор доранд.
бахшта ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти сомони шаҳри ҳисор 138 адад иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз аз ҷумла майдончаҳои варзишӣ, дӯконҳои хизматӣ маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. айни ҳол корҳои сохтмонӣ, бунгоҳи тиббӣ, кошонаи ҳусн, сартарошхона, майдончаҳои варзишӣ, корхонаҳои хурди истеҳсолӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар ҳамаи деҳаҳои ҷамоати деҳоти сомони шаҳри ҳисор аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ муташаккилона ҷараён дорад. 117 адад иншооти таъйиноташон гуногун дар як сатҳи баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. боқимонда дар 21 иншоотҳои дигар корҳои сохтмонию ободкорию бунёдкорӣ дар як сатҳи баланд бо як санъати баланди меъморию шаҳрсозӣ рафта истодааст. рафти корҳои сохтмонӣ шахсан аз ҷониби худам ҳамчун раиси ҷамоат ва аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳизор мунтазам зери назорати ҷиддӣ қарор дорад ва аз ҷониби мо бо соҳибкорон вохӯрӣ гузаронида шуд, корҳои фаҳмондӣ бурда шуд. боқӣ ҳамаи соҳибкорон ӯҳдадор гардиданд ки боқимондаи иншоотҳоро то рӯзи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сатҳи баланд ва бо як сифати баланди меъморӣ ба истифода диҳанд. бояд гуфт ки бо сохта ба истифода додани иншооти дорои таъйиноти гуногун дар шаҳри ҳисор сокинони зиёд бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин хоҳанд шуд ва дар ин замина сатҳи зиндагии мардум баланд мегардад. ва ин 138 адад иншоотҳое ки дар ҳуҷ ҷамоати деҳоти сон ба нақша гирифта шудааст ҳамаш аз ҳисоби қитъаҳои заминҳои назди худи соҳибкорон худи шаҳрвандон сохтмононшон рафта истодааст ва ба истифода дода шудааст. инам онро шаҳодат медиҳад ки соҳибкорони боланду номузи ҳудуди ҷамоат сиёсати имрӯзаи хиратмандонаи роҳбари давлатро амиқу дақиқ дарк карданд ва мо мардуми шарифи ҳисор, мардуми сарбаланд ва соҳибкорони боланду номуси ҷамоати деҳоти Сомон доимо баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон будем, ҳастем ва мемонем. дастаҷамона ва якдилона ба анҷом расондани корҳои бунёдкорӣ рӯз то рӯз дар шаҳри ҳисор бештар мегардад ки ин омил ҷиҳати дастгирии сиёсати роҳбарияти олии мамлакат ва муҳайёсозии шароити арзанда барои зиндагии шоистаи мардум фоли нек мебошад. дар ноҳияи Рашт бошад дар арафаи ин ҷашни муҳиму муқаддас ба мунфаршкунии роҳҳо аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир карда мешавад. зеро тавре маълум аст, Рашт ноҳияи кӯҳӣ буда релефи душвор дорад. аз ин хотир роҳу ҷодаҳои маҳаллӣ ҳамеша ба таъмиру таҷдид ниёз доранд. бо назардошти ин, дар таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ соҳибкорону саховатмандон ҳам саҳми муносиб мегузоранд. гузориш дар ин хусус. дар доираи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ва бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт роҳҳои байни деҳоти ноҳия мунтазам таъмиру таҷдид мекарданд. солҳои зиёд роҳҳои деҳоти тобеи ҷамоати мисратломақсуми ноҳияи Рашт аз даромадгоҳ то маркази ҷамоат таъмирталаб буда барои рафту омади сокинон ба маркази ноҳия мушкилӣ эҷод мекард. бо ташаббуси мақомоти иҷроия ва саҳми аҳолӣ бо истифода аз техника ва қувваи дастӣ роҳҳои байни деҳаи қазнок мунфарш мегарданд. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми ҷамоати деҳоти ба номи Нусратлон Мақсум фаъолона иштирок мекунанд. аз ҷумла дар ҳудуди ҷамоат то рӯзи ҷашн зиёда аз 3 километр роҳҳои мошингар аспазпӯш карда шуда корҳои ободонӣ дар дигар деҳаҳо идома дорад. таъмиру таҷдид ва мунфарш намудани роҳҳои байни маҳаллаҳо дар партави корҳои ободонӣ амалӣ гардида то имрӯз кӯчаҳои асосии деҳаҳои дурдаст бо дастгирии мақомоти иҷроия ва соҳибкорон таъмир гардида заҳмати аҳлонаи сокинони ноҳия имкон дод ки корҳои ободонӣ вусъати тоза пайдо намоянд. мо ният кардем ки ба ҳамин ёрдами соҳибкорой, ёрдами ҷавонҳо, ба ёрдами ҳамин мардуми деҳа қариб 1 километр роҳи ҳамин деҳаро ки дар ҳолати садамавӣ буд имрӯз асфалтпӯш кардем. дар оянда нақша дорем ки боз як варзишгоҳ, ҷой футболбозӣ, волейболбозӣ, ҳамин дурмадани қишлоқда ҳаста. ният дорем ки оянда вайшам ҳамин хел
мақсад ободонӣ кунем. иқдоми сокинони ҷамъияти Нусратлон Махсум дар дораи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида, зиёда аз 3 километр роҳҳои тобеи ҷамъият таъмиру таҷдид гардида, рафту омади аҳолиро дар минтақаҳои душворгузар, хусусан дар фасли сармо, осон менамояд. феълан дар саросари мамлакат маъракаи ваксинагузаронӣ бар зидди бемории COVID-19 бо маром идома дорад ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон навъҳои гуногуни ваксина дастрас гардидааст. Ин тадбир дар ноҳияи Деваштич низ бо фарогирии доираи васеъи аҳолӣ идома дорад ва барои гузаронидани ваксинаву муолиҷаи беморон дар беморхонаи марказии ноҳия шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд тибқи нақшаи масъулини муассисаҳои кӯмаки аввалии тибби санитарӣ ваксинагузаронии такрории кормандони соҳаи тандурустӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. моҳи апрел баробари ба муассисаи давлатии иммунопрофилактикаи ноҳия дастрас шудани 520 вояи ваксини AstraZeneca ҳамин миқдор кормандони соҳаҳои зикршуда аз ваксинатсия гузашта буданд. имрӯз бошад боз 520 вояи дигар барои такроран аз ваксинатсия гузаштани кормандони соҳаи тандурустӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ корбарӣ идома дорад. тавре ки иттилоъ гирифтем, дар маркази ноҳияи Деваштич аз ҷониби ситоди амалкунандаи зидди бемории сироити COVID-19 се гурӯҳи сайёр ташкил карда шуда то имрӯз ҳамагӣ 24810 вояи ваксинаҳои AstraZeneca, Коронавак ва Модерна дастрас шудааст. бемории ковид имрӯз дар беморхонаи мо ягон нафар бистарӣ нашудаанд. ҳамашон он шахсоне ки бистарӣ шуда буданд сеҳату саломат ба оилаҳошон баргаштанд. мо ҳозир дар маркази саломатӣ ва инчунин дар беморхона ситод ташкил карда шудааст. ҳамаи кормандони тиб аллакай ваксинатсияи якум AstraZeneca-ро гирифта шуданд. имрӯз ва дар давоми як ҳафта дуюм вояша гирифта истодаанд. барои ҳамин дар беморхонаи мо дар тамоми шӯъбаҳо ҳамаи намудҳои ва либосҳои муҳофизатӣ, таҷҳизотҳои тиббӣ ва таҷҳизотҳои тиббӣ, антисептико ҳамаш вуҷуд дорад. аз тарафи раёсати тандурустии вилоят, аз тарафи вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи ҳукумати ноҳия, аз тарафи соҳибкорон, инчунин аз тарафи раёсати тандурустии вилояту ҳам вазорати тандурустӣ ҳамаи он таҷҳизотҳое ки мисол пулс оксиметр, оксигенератор, кардиомонитор, аппаратҳои генератори ҳамаш ба ҳамаи шӯъбаҳо ворид карда шудааст. барои беҳтар намудани сифати ташхис ва табобати бемориҳои сироятӣ бошад, бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таъмири куллии шӯъбаи сироятии беморхонаи марказии ноҳияи Деваштич идома дорад. то имрӯз 80% корҳо ба анҷом расонида шуда, тибқи иттилои масъулин дар моҳлати таъиншуда шӯъба ба истифода дода хоҳад шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон кишварест ки дар он туризми дохиливу берунӣ сол то сол рушд мекунад ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ заминаи мусоидеро дар пешрафти ин соҳа гузошт. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки мутахассисон, коршиносони соҳа, васоити ахбори омма ва блогерони ҷавон дар минтақаи ромити шаҳри Ваҳдат сайёҳати оммавии кӯҳгардӣ ташкил карда шуд. иштирокчиан пас аз ҷамъ шудан дар назди боғи фарҳанги фароғатии ҷавонон ба дараи ромит воқеъ ба истироҳатгоҳи Арху роҳсипор гаштанд. масъулин бо ифтитоҳи чорабинӣ баргузории чунин барномаи сайёҳии оммавии кӯҳнавардиро дар муаррифии минтақаҳои сайру сайёҳии кишвар муҳим арзёбӣ намуданд. туризм яке аз бахшҳои муҳим ва самтҳои асосии иқтисодиёт ба шумор рафта, ҳамеша зери назари масъулини соҳа қарор гирифтааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе таҳия ва амалӣ намудани чандин барномаҳо, хатсайрҳо ва мавзеъҳои гуногуни сайёҳиро ҷиҳати рушди туризми кишвар рӯи даст гирифтааст.
чорабинӣ бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ, махсусан сайёҳии кӯҳгардӣ, табобатию солимгардонӣ ва экологию варзишӣ дар доираи 30 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид, ки дар он мутахассисони соҳа, ширкатҳои сайёҳӣ, кӯҳнавардон, коршиносон, намояндагони васоити ахбори omma, блогерон, ҷавонони касбу кори гуногун ширкат варзиданд. Дар ин ҷамъомад аз ширкатдорон, ки аз намояндагони васоити ахбори omma, блогерон ва нафарони масъули сохторҳои зиддахл иборат буданд, дархост карда шуд, ки хатсайри нави сайёҳии Душанбе Ромид Арху ба таври лозимӣ муаррифӣ карда шавад. масъулини соҳа ва иштирокчиёни чорабинӣ сайёҳати оммавии кӯҳгардии худро оғоз намуда, аз мавзеъҳои зебоии минтақаи Арху дидан намуданд. Арху дар қисмати шарқии ҷамоати деҳоти Ромити шаҳри Ваҳдат дар баландии 1900 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. Дарёи мазкур, ки Руди Пок ном гирифтааст, ба манзара зебогии дигаре бахшида, обаш ба таври ҳамеша софу зулол мебошад. дар ин макон занбурпарварон ба коркард ва истеҳсоли асал машғуланд. асали ин маконро аз лиҳози доштани гулу гиёҳҳои табобатӣ шифобахш меноманд. мақсади аз баргузории чорабинии мазкур дар муаррифии имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон. ташаббуси бевоситаи раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар ҳамин аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун як давлати кӯҳсор, ҳамчун дар як давлате ки қариб 93% ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад, муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ, муаррифии ҳамин табиати зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. баргузории бозиҳои варзишӣ низ яке аз барномаи чорабинӣ буд ва иштирокчиён бо ҳам қуввоозмоӣ намуданд. истироҳатгоҳи Арху макони асосии чорабинӣ буда, шароиту имкониятҳои хуби истироҳатиро дорост. сайёҳони дохиливу хориҷӣ метавонанд аз табиати зебои афсонавӣ ва нотакрори ин мавзеъ дилоро дидан намоянд. дар баробари тарҳи муосир унсурҳои миллӣ, ки кандакориҳои ҳунармандони асилро бозгӯӣ мекунад, дар ин макон мушоҳида кардан мумкин аст. барномаи фарҳанги фароғатӣ низ яке аз бахшҳои чорабинӣ буд ва ширкаткунандагон аз он ҳаловат бурданд. иҷрои сурду мусиқиёи дилнишин бо ширкати худи иштирокчиён лаҳзаҳои хотирмони ин сафар буд. кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе фаъолияти боз як гурӯҳи нашъаҷалобро қатъ карданд. дар натиҷаи амалиёти фаврии кормандони раёсат аз як гурӯҳи калони нашъаҷалоб ба миқдори зиёд маводи нашъаовар мусодира карда шуд. гузориш дар ин хусус. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, роҳбари гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашъаҷалоб Кабиров Давлаталӣ Наврӯзович, соли таваллудаш 1999, зодаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ва 9 нафар узви дигар гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ, ки ба хариду фурӯши ғайриқонунии маводи нашъаовар машғул буданд, боздошт гардиданд. дар рафти чорабиниҳои тафтишотӣ муайян гардид, ки Кабиров Давлаталӣ Наврӯзович моҳҳои май ва июни соли 2021 дар ҳудуди деҳаи назди сарҳадии хирманҷои ноҳияи Шамсиддини Шоҳин аз шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо номи Адилшо тахминан 40-45 сола 12 килограмм маводи мухаддири нави ҳашишро дастрас намуда ба шаҳри Душанбе интиқол додааст. ман ба ин ҳолати кор гуфтаниам, ки шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон Адилшо таклиф кард, ки маводи мухаддирро ман меорам, ту бурда савдо кунам. ба таклифи он аввал розӣ набудам ва намехостам ин корро кунам ва пасон ба таклифи он розӣ шудам ва ба ман 6 кило маводи мухаддирро овард ва ман гирифтам ба шаҳри Душанбе омадам ва бо акам Кабиров Машариф гуфтугӯ кардам ва Кабиров акам ба ҳамсинфаш Назаров Бахтиёр 6 кило маводи мухаддирро дод ва ман боз пасон баъд як моҳ пас ба ноҳияи Шамсиддини Шоҳин омадам ва 6 килои дигарро ном шахс Адилшо оварда тай хол кард ва ман пасон рафтан гирифтам. 6 килои дигарро боз ба шаҳри Душанбе бурдам ва аз ҷониби мақомоти кумитаи амният дастгир шудам. Кабиров Давлаталӣ 5 килограмм маводи нашъаоварро дар минтақаи кӯли Душанбе
به قربان شوقت الله قربان مرادویچ سال تولدش 1983 زاده و استقامت کننده شهر حصار و مبلغ 9000 سامانی فروخته است. هنگامی از نظرگذرانی منزل استقامتی کبیروف دولتعلی نوروزویچ 8 کیلوگرم مواد مخدر نوی حشیش دریافت و مصادره کرده شد. نسبت به اعضای گروه متشکل جنایتی نشأه جلاب با دسترسی ماده های 200 قسم 3 بندهای و و گ قسم 4 بند د و 347 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. امروز در اکادمیای اداره‌کنی دولتی نزد президенти جمهوری تاجیکستان مراسمی سپردن дипломҳои аъло ба хатмкунандагони магистратураи дусола ва хатмкунандагони зиндаи бакалавриат баргузор гардид. ин марҳилаи омӯзишро бештар аз 537 нафар ба анҷом расонида соҳиби диплом гардиданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. имсол академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистонро 537 нафар дар зинаҳои бакалавриат ва магистратура хатм намуданд. бо баргузории як чорабинии тантанавӣ роҳбарияти ин мактаби олӣ хатмкунандагонро табрик намуда ба онҳо барои фаъолияти минбаъда ва хизмати судихона ба халқу ватан муваффақият таманно намуданд. зимни баромади худ роҳбарияти академия ба хатмкунандагон иброз дошт ки шумо аз ҷумлаи нафарони саводатманд ҳастед ки дар арафаи таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дипломи академияро мегиред. аз ин рӯ шуморо мебояд бо донишҳои андохтаатон аз ҳама қишрҳои ҷомеа бештар фаъол бошед, ташаббусҳои созанда нишон дода бо дасту дили гарм ва нерӯи бунёдгарона ба халқу ватан содиқона хизмат намоед. боиси ифтихор ва сарфарозист ки мо ҷавонон дар фазои орому осудаи ин ватани маҳбубамон кор ва фаъолият мебарем ва аз номи ҳамаи ҷавонони тоҷикистон ба ҳукумати мамлакат хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузории худро баён намудан мехостам ки барои ҳамаи мо ҷавонон чунин шароити хубро муҳайё намуданд то ки барои ояндаи давлат мо кадрҳои хуб ба воя расем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин як даргоҳи бонуфузи самти идоракунии давлатӣ ва хизмати давлатиро барои мо ҷавонон мавриди баррасӣ ва бунёд қарор доданд ки мо метавонем сиёсати дохилиро дар самти идоракунии давлатӣ ва хизмати давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ намоем. дар чорабинии мазкур дигар намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ иштирок ва суханронӣ намуда саҳми академияро дар тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳаи идоракунии давлатӣ назаррас арзёбӣ карданд. тавре иштирокчиён иброз доштанд ҳар нафаре ки дар ин ҷо маълумот мегирад пеш аз ҳама аз мактаби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бархурдор мегардад ва ин мактаб масъулияти ҳар шахсро барои хизмати содиқона ба халқу миллат бештар мекунад. мо аввалин хатмкунанда дар ихтисоси дипломатия бо забони англисӣ ҳастем. ин ҳама дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ аст ки дар кушодашавии бинои академияи мо худ қайд намуда буданд ки ҷавонон бояд аз забонҳои хориҷӣ баҳравар гарданд ва ҳамавақт ба забонҳои хориҷӣ майлу рағбат дошта бошад, забонҳои хориҷиро омӯзанд. мехоҳем ҳама ин донишҳоро дар оянда баҳри пешбурди ватани азизи хеш сарф намоем. дар ин тадбир ҳамчунин хатмкунандагон ба сухан баромада аз таваҷҷӯҳ ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат ва ҳукумати мамлакат нисбат ба насли ҷавон изҳори миннатдорӣ карданд. пас аз суханрониҳо хатмкунандагон ҳамчун хизматчии давлатӣ савган ёд карда дар вазъияти тантанавӣ ба 55 нафар хатмкунандагон дипломҳои аъло супорида шуд. дар соли таҳсилии 2020-2021 хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи восеъ зимни иштирок дар озмунҳои фаннӣ 199 медал ба даст оварданд. ин ва дигар дастовардҳои соҳаи маориф ва вазифаҳо барои соли таҳсилии 2021-2022 дар остонаи соли нави таҳсил дар машварати августии омӯзгорон таҳлилу баррасӣ гардид. хоҷа Назриев дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. ин корҳо маҳсули меҳнати дастии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи восеъ аъзоёни маҳфилҳои марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳо мебошанд ки дар машварати августии омӯзгорон ба намоиш гузошта шуданд. дар ноҳия 9 маҳфилҳои фаннӣ фаъолият намуда 211 нафар хонандагонро фаро гирифтааст.
در قسمت رسمی مشورت اوگوستی آموزگاران دایر به فعالیت شعبه معارف در سال 2020-2021 و وظیفه‌ها برای سالهای 2021-2022 مدیر شعبه معارف ناحیه صبح داد. در معروضه قید کرده شد که در ناحیه واسه 8 مؤسسه تا مکتبی، 67 مرکز انکشاف کودک و 73 مؤسسه تحصیلات عمومی فعالیت دارد. درباره برنامه دولتی تربیت، انتخاب کسب و جابجاگذاری کادرهای رهبری کننده جمهوری تاجیکستان از حساب زنان و دختران لیاقتمند برای اجرا برابری گرفته شده. عین زمان 22 نفر زنان در وظیفه دیرکتور مؤسسه تعلیمی، 26 نفر زن در وظیفه جانشین دیرکتور فعالیت دارند. در ناحیه 128 نفر آموزگاران اعلاچیان معارف تاجیکستان میباشند. جهت انتخاب درست و باشعورانه کسب در نزد مؤسسه‌های تحصیلات عمومی 23 عدد کابینت‌های تکنولوژی، 29 عدد کابینت تکنولوژی کسب برای دختران، 3 عدد کابینت صنعت تصویری و نقشه کشی، 4 عدد کابینت موسیقی و سرود عمل میکنند. در سال تحصیلی 2020-2021 معارفچیان ناحیه در مجموع 199 عدد مدال به دست آوردند. در المپیادای فنی جمهوریوی 33 نفر خوانندگان سزاوار جایهای یکم، دوم و سوم گردیدند. علاوه بر این خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه واسه در آزمون‌های بین المللی اشتراک نموده صاحب 7 مدال طلا، 9 مدال نقره و 26 مدال برنجی گردیدند. در برآمد رئیس ناحیه واسه قید کرده شد که طبق امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره آمادگی به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، معارفچیان ناحیه در کارهای آبادانی و بنیادکاری فعالانه اشتراک نموده سهم ارزنده خود را گذاشته ایستادند. در قسمت جنبسته چهاربینی از نام شعبه معارف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یک قطار آموزگاران برای سهم ارزنده گذاشتن در تعلیم و تربیت نسل نورس با سپاسنامه‌ها قدر کرده شدند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. توفرو رسیدن سالی نوی تحصیل روزهای به شمار باقی مانده است. وابسته به این در مؤسسه‌های تعلیمی مملکت آخرین کارهای آمادگی به این موسم جریان دارند. از جمله در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 ناحیه رودکی همه صنفخانه‌ها برای قبول خوانندگان آماده کرده شده است. در برابر این عین حال در این مؤسسه ساختمان بینای نوی تعلیمی برای 1200 نفر خواننده جریان دارد و آن تا ماه اکتبر به انجام رسانیده می شود. اطلاع می‌دهند همکاران ما. در همین بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 ناحیه رودکی 2185 نفر خواننده تعلیم میگیرند و سرباری زیاد در صنفخانه‌ها از مشکلات اساسی تعلیم گست. اما در چند ماه بعدی این مسئله به پورگی حل خود را پیدا خواهد کرد، زیرا در شفت مؤسسه حالا ساختمان بینای علاوه‌ای برای 1200 نفر خواننده در دو بست ادامه دارد. بینای سه‌شونه تا آخر ماه اکتبر به استفاده داده می شود و در ادامه تحصیل خوانندگان می توانند در صنفخانه‌های برهوا و زمانوی علم آموخته موافق طلبات جاری در صنفخانه‌ها جابجا گردند. بینای مؤسسه تعلیمی برای 1200 نفر خواننده جایگیر کرده شده است. 2185 نفر خواننده تحصیل می‌نمایند در این مؤسسه. بینای علمی ساخته به استفاده داده ایستاده‌اند. ساختمان نو از 3 آشیانه عبارت است که از 24 صنفخانه عبارت است که برای در یک بست 600 نفر خواننده و در دو بست که شد 1200 نفر خواننده رو تشکیل می‌دهد. با همین وسیله مشکلاتی که امروز در مؤسسه تعلیمی ما موجود است حل کرده می‌شود. بینای نو با 24 صنفخانه در مرکز ناحیه رودکی با نظرداشت طلبات زیاد و نورسایی جای نشست بنیاد یافته ایستاده است. حالا کارهای ساختمانی انشاءات در آشیانه سوم جریان دارد. نو وابسته از ساختمان بینای نوی علاوه‌ای رهبریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 ناحیه رودکی تعلیمگاه را به آغاز سال نوی خوانش به پورگی آماده نمودند. گرد و اطراف بینای را رنگ و بار نموده، راهرو و صنفخانه را از تعمیر برآوردند تا خوانندگان درس را در ماه سپتامبر با شرایط خوب آغاز کنند. امسال 5 صنفخانه مؤسسه تعلیمی با میز و کرسی نو به پورگی تامین کرده شد که این اقدام امکانات و شرایط را برای تحصیل بهتر نمود. در مؤسسه تعلیمی بسیار کارها به انجام رسیدند. تمام صنفخانه‌ها پر برای سال تحصیل نو آماده هستند و ما آموزگاران کوشش به خرج می‌دهیم که شاگردان خود را در روحیه وطنداری و وطندوستی هدایت نماییم. اینچنین باید قید نمود که مؤسسه ما 5 صنفخانه مؤسسه ما پر با میز و کرسی نو تجهیزانیده شدند.
тамоми симхонаву роҳравҳои муассиса дар доираи омодагӣ ба соли нави хониш аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст. ҳамчунин дастгоҳҳои таҳвилу таъмини барқ низ дар дохили таълимгоҳ таъмир карда шуданд. анҷоми чунин корҳои таъмирӣ имконият медиҳад ки давоми сол хонандагон бе мушкилӣ таҳсил намуда илм омӯзанд. анҷоми корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагӣ бошад давоми сол мушкилоти муассисаро ҳал намуда шарту шароити хуб ба сифати таълим низ дар оянда таъсиргузор хоҳад буд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҳамадонии вилояти хатлон дар мавсими имсола барои таъмиру таҷдид ва ба соли нави хониш омода кардани муассисаҳои таълимӣ 1 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ҷудо кардааст. бо сарфи ин ва ҷалби сарчашмаҳои дигари маблағгузорӣ аз ҷумла саҳмгузории соҳибкорон аксарияти мактабҳои ин ноҳия таъмиру таҷдид ва ба соли нави хониш омода шуданд. тавре ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд айни ҳол дар муассисаҳои таълимии ноҳия охирин корҳои омодагӣ ба қабули хонандагон идома дорад. дар ноҳияи ба номи мир саид алӣ ҳамадонӣ таъмири муассисаҳои таълимӣ барои омодагӣ ба соли нави хониш дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. дар ин ноҳия гарчанди бинои аксари муассисаҳо дар солҳои 50-уми асри гузашта бунёд гардидаанд, дар ҳолати хуб қарор доранд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 дар ду баст 1134 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. омӯзгорону кормандони хоҷагӣ дохили синфхонаҳоро аз таъмири ҷорӣ бароварда мизу курсӣ ва асбобҳои аёниро ҷобаҷо гузошта истодаанд. ва рафти таъмир дар дохилии муассиса рафта истодааст ва кӯшиш мекунем ки қисми берунии муассисат давраи 25 ба анҷом расад ва хонандагонро ба соли нави таҳсил фаро мегиранд. имсол хонандагони мо хатмкунандагон 70 нафар буданд, аз ҷумла қариб 80% ба донишгоҳ, донишкадоҳ, коллеҷ ва дигар дохил шуданд ва хонандагоне ки имсол ба синфи якум меоянд шуморашон 132 нафар мебошанд. дар дигар муассисаҳои таълимӣ низ корҳои таъмирӣ ва рангуборкунии қисмати берунии бино идома дорад. аксари омӯзгорон аллакай роҳравҳо ва синфхонаҳои фанниро омода карда асбобҳои аёнӣ ва дигар таҷҳизоту лавозимоти таълимиро фароҳам овардаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 корҳои рангуборкунӣ идома дорад. баъди анҷоми таъмири синфхонаҳо мизу курсӣ ва ҷевону тахтаҳои синфро ҷобаҷо мегузоранд. дар ин муассиса низ беш аз 1200 нафар хонандагон дар ду баст ба таълим фаро гирифта мешаванд. омӯзгорону кормандони хоҷагӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 хеле серташвишанд. дар ин муассиса таъмири дохили бино пурра ба анҷом расонида шуда, корҳои рангуборкунӣ дар қисмати берунии бино идома дорад. имсол мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия як дар доираи муайян маблағро барои мо ҷудо карданд. мо истифода аз амон тавонистем ки то имрӯз қисмати дарунии бинои муассисаро аз таъмир барорем ва ҳозир дар айни замон қисмати берунии муассисаро корҳои ободониву рангуборкунӣ рафта истодааст. мо кӯшиш мекунем ва имконият ҳам дорем ки то 25 августи соли ҷорӣ муассисаро пурра аз таъмир бароварда хонандагонро ба муассиса қабул намоем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бошад 1634 нафар хонандагон таълим мегиранд ва дар соли таҳсили 2020-2021 онро 97 нафар хатм карда аксарияташон ба муассисаҳои олӣ ва касбӣ дохил шуданд. имсол бошад 250 нафар хонандагон ба синфи якум қабул карда мешаванд ки 1.5 баробар аз хатмкардагон зиёд мебошанд ва аз ин рӯ синфхонаҳоро барои қабули хонандагон ва оғози соли нави таҳсил омода менамоянд. маъмурияти муассисаи таҳсилот миёнаи рақам 15 тасмим гирифтааст ки муассисаи таълимиро ҳарчи зудтар аз таъмири ҷорӣ бароварда хонандагонро бо ҷои нишаст таъмин намоянд. корҳои таъмирӣ дар муассисаи таълимӣ идома доранд. 80% корҳои таъмирӣ дар муассисаи таълимӣ ба анҷом расонида шудааст. барои таъмири ҷории муассисаҳои таълимии ноҳия мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ беш аз 1 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ҷудо намудааст ва ба иттилои мудири шуъбаи маорифи ноҳия то оғози соли нави таҳсил ҳамаи муассисаҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда мешаванд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи ҳамадонӣ барои барномаи навид. бинандагони азиз,